مرغ هلال. مرغ هلال پرنده خاصی مقیم بلندکوه‌های تاجیکستان بوده در قطارکوه‌های پامیر شرقی پهن گردیده است. این پرنده نادر نماینده کلانجوسه اویله تزاورها بوده، وزن فردهای بالغ آن 3-4 کیلوگرم را تشکیل می‌دهند. дар табиат аслан 6 намуди мурғи ҳилол дида мешавад ки яке аз он ин мурғе ки ҳоло мо дида истодаем мебошад ки дар баландкӯҳҳои кишвар сукунат интихоб намудааст ва паррандаи кӯҳӣ ҳисобида мешавад. муҳити хоси сукунати мурғи ҳилол минтақаҳои баландкӯҳи дорои нишебиҳои серхарсангу мағзорҳои алпӣ ки дар баландиҳои 3600 то 5200 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шудаанд ба шумор мераванд. мавҷудияти сарчашмаҳои обӣ яке аз шартҳои асосии сукунати ин парранда ба ҳисоб меравад. ғизои мурғи ҳилол растаниҳои мағзори алпӣ, баргу навда, меваю донакҳои гиёҳҳои гуногун ва ҳашаротҳои хурд мебошад. мурғи ҳилол паррандаи сернасл буда аз 6 то 15 дона тухм мегузорад. душмани асосии мурғи ҳилол ин бергут ва шоҳин мебошанд ки онҳо аввалҳои баҳор ва охирҳои зимистон мурғи ҳилолро шикор менамоянд, аммо мурғи ҳилол паррандаи зирак буда бо чолокӣ ва тезпарвозии худро тез дар зери харсангҳо пинҳон намуда то лаҳзаи дур шудани душман интизорӣ мекашад. дар шароити табиии тоҷикистон айни ҳол зиёда аз 2500 мурғи ҳилол ҳаёт ба сар мегузоранд ки инкишофёбии онҳо дар экосистемаҳои табиии тоҷикистон муттадил арзёбӣ карда мешавад. имрӯз дар экосистемаҳои маъмургоҳи дашти ҷум, маъмургоҳи зоркӯл, инчунин дар қисмати парки миллии тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, дар филиалҳои парки миллии тоҷикистон дар ноҳияи сангвор, дар ноҳияи лахш, инчунин дар қисмати парки табиию таърихии ширкен ҳаёт ба сар мегузаронанд. аз ҳамин сабаб суръати афзоиши мурғи ҳилол дар парки миллии тоҷикистон мусбат арзёбӣ мешавад. шикори ғайриқонунӣ, ба чарогоҳҳо табдил додани макони зисти он, вайрон кардани лона, доштани чӯҷаҳо аз тарафи шахсони алоҳида ва сагҳои чӯпонон яке аз омилҳои асосии маҳдуд гардидани саршумори мурғи ҳилол мебошанд. саршумори мурғи ҳилол зимистони қаҳратон низ таъсири манфӣ мерасонад. саршумори ин паррандаи нодир дар парки миллии тоҷикистон тақрибан 2500 сарро ташкил медиҳад. мурғи ҳилол дар экосистемаҳои ҳаёти тоҷикистон ҳам нақши кишоварзӣ ва ҳам нақши биологиро иҷро менамояд. нақши кишоварзӣ ин паҳн намудани тухми растанӣ ва гиёҳҳои шифобахш ва нақши биологӣ бошад, ин кам намудани ҳашароти зараррасон мебошад. мурғи ҳилол ки дар шароити табиӣ дар минтақаҳои экосистемаи баландкӯҳ ки сукунат дорад, пеш аз ҳама барои ҳифз кардани он танҳо аз шикори ғайриқонунӣ ба мо муяссар мегардад ва аз ҳамин хотир дар ҳудудҳои табиӣ имрӯзҳо барои гирифтани пеши роҳи ҳолатҳои шикори ғайриқонунии паррандаи мурғи ҳилол мувофиқи корҳои назорати давлатӣ амалӣ карда мешавад ва хушбахтона имрӯз ҳолати шикори мурғи ҳилол дар экосистемаҳои табиӣ, ҳудудҳои табиӣ ба назар нарасидааст ва танҳо дар зимистони соли 2016 ва соли 2017 ҳолати кӯчиши биологии мурғи ҳилол
ба экосистемаи дашту нимадашт ба назар расида буд ки ин ҳам бошад аз тарафи кормандони ҳудудҳои табиӣ ва кормандони хоҷагии ҷангал, инчунин кормандони шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияҳое ки дар экосистемаи нимакӯҳӣ ҷойгир ҳастанд, корҳои сари вақт таъмини ғизоӣ амалӣ карда шуданд. имрӯз вақти он расидааст ки дар минтақаҳои экосистемаи нимакӯҳӣ ташкил кардани парваришгоҳҳои замонавӣ бо мақсади дастрасӣ ва таъмини аҳолие ки мехоҳад ки масалан аз мурғи ҳилол ҳамчун барои хушхонӣ, ҳамчун барои фароғатӣ истифода кунад, дастрас кард. мурғи ҳилол дар китоби сурх дохил гардидааст. ин паррандаи зебо ва хушандом бо садои форамаш рамзи кӯҳистони тоҷикистон аст. ҳангоми хондани мурғи ҳилол асаби инсон ором гашта нисбат ба зиндагӣ инсонро дилгарм мегардонад. ҳифзу афзун гардонидани саршумори он бояд дар марзи таваҷҷӯҳи дӯстдорони табиат ва оммаи мардум қарор гирад.